идомаи хониши бадеии повести Тори Анкабут. Ман медонистам, ки тири бадқасдонаи хоинонае, ки маро аз по афтонда ва ин қадар вақт дар табобатҳо хобонидааст, бале, ин тири тапонча буд ва он тапончаро дасти ҳамдамча паронда буд. Мепурсед, ки чаро ҳамдамча маро паронида бошад, вақте ки вай ба хизмати ман муҳтоҷ аст ва гӯё ки ба халосии ман илтимос карданӣ буд? Не, вай халосии маро намехост. Баръакс, бо Аҳрорхоҷа ҳамдам шуда, сарбозҳоро ба сари ман овард ва мехост, ки маро ҳам нобуд кунад, зеро ки вай дигар ба хизмати ман эҳтиёҷ надошт ва нағз медонист, ки ин сарояш мемонаду на сару кори дигараш. сониян ин ки акнун ҳастии ман ба ӯ хавфнок шуда монда буд. Ман ду ҷинояти ӯро, дуздӣ ва одамкушии ӯро дидаам. Вай метавонист маро ҳатто худи ҳамон рӯзи чаҳоршанбе ва ё бегоҳии панҷшанбе кушад, зеро ки ман якаю танҳо ва ниммадҳуш дар ҳуҷраи сарой хобида будам. лекин аз даҳбошӣ ибо кард ва пайд поида, пас аз гурехта рафтани вай ба шаҳр, дар омадани аскарони сурх ҷинояти сеюмашро ба ҷо овард. шубҳа нест, ки дар ин ҷиноят ҳам Аҳрорхоҷа шарики дасти вай буд. ба Бухоро гашта омада, гумон кардам, ки акнун аз душманҳоям қасос мегирам ва ҳақ ба ҳақдораш мерасад. лекин ин тавр нашуд. пурсуҷӯ карда бинам, боз дар идораҳои ҳукуматии ҷадидҳо як қисм ҳамон амалдорҳои кӯҳна, як қисм муллоҳои ҷадидтарош, бойҳо ва савдогарҳои қалъарав даромада гирифтаанд. ҳамдамча ва Аҳрорхоҷа бар ин муттаҳамҳо ҳам ба худ пушту паноҳ ва мақом ёфта гирифта буданд. Аҳрорхоҷа дар тими Абдуллохон адрасу кимхобу ҷомаҳои зардӯзӣ мефурӯхт. ҳамдамча бошад, аз идораи милитсияи шаҳрӣ як вазифаи калонеро гирифта, ба миёнаш тапонча баста, кулучаловор пӯшида, ба сар телпаки баррагии кавкозӣ гузошта буд. Инро фаҳмида, ман гаранг шудам ва ба моҳияти дигар шудани ҳукумат сарфаҳм намерафтам. ба худ гуфтам, ки куҷо меравам, ба кӣ, аз кӣ шикоят мебарам. беҳтар аз хомӯшӣ чизеро надонистаму ман ҳам ба идораи адлия ба мирзогӣ даромада, нону намаки ҳукумати навро хӯрда гаштан гирифтам. дар куҷо истиқомат мекардам, мегӯед, аз гузари собунгарон, ки ҳамсоягузари ҳамин зиндонии мост, як ҳавлича ёфтам, ки аз они подшоҳӣ будааст ва бинобар фармони нозири адлия оқсақоли гузар онро ба ман кушода дод. ман мебоист дар он ҷо ба қасами худ пойдор шуда, хомӯшона ва қаландарона зиндагӣ мекардам. лекин тарки одат амри маҳол мегӯянд. пас аз гузаштани 3-4 моҳ оҳиста оҳиста забони бемаззаи ман ба кор даромад ва он аҳди авваларо фаромӯш карда, боз ба гап даромадам. лақидам ва норизогӣ изҳор намуда, аз ҳукумати ҷадидҳо шикоят кардан гирифтам. як-ду бор ҳамдамчаро дида монда, қасдан дуққат шуда салом додам. ҳамдамча метавонист маро бо баҳонаи ҳабс кардан нест кунад. ин кор аз дасти вай меомад ва инро ман акнун фаҳмида истодам. ақли нодон пас аз пешин кор мекардааст, мегуфта буданд, рост аст. аммо ҳамдамча маро ҳабс накард. дурусттараш ҳабс карда натавонист. аз як чиз тарсид. кори девонаро худо дуруст мекунад, мегӯянд, рост. боре ман дар вақти як намоиши калон дар регистон, ҳамон духтурзанаки маро табобаткардагиро дида, вай маро шинохту вохӯрӣ карда бо шавҳараш маро шиносонид, ки ӯ дар чека кор мекардааст. ин кас аз дами марг баргашта омадаанд, гуфт духтур,
ба шавҳараш маро таъриф карда. аввалин касеянд, ки аз байни бухориҳои ман табобат кардагӣ дорӯю дармонро ба ихтиёр ва бо ихлос қабул мекарданд ва аз ҳамин қабил гапҳо бисёр гуфт. ман ҳам ба таври тавонам тарзи табобати духтурӣ ва инсондӯстии табибҳои советиро таъриф кардам. чӣ шуд, ки феълу афтори ман ба он чекист форид ва дар он ҷо хуб суҳбат кардем. вақте ки ваъзгӯӣ тамом шуд, онҳо зану шавҳар маро ба автомобил савор карда ба ҳавлияшон бурданд. инро ҳамдамча дида буд. ман, ки аз аввалин автомобилсавории худ хеле дилшод буда, дар он қарибӣ истода нигоҳ кардани ҳамдамчаро надидам. пас аз 2 рӯз худи ҳамдамча ба идораи мо омад. бо ман чун дӯсти қадимӣ вохӯрӣ ва пурсупоз намуда ба ҳавлии нави худ, ки дар гузари ғозиён будааст, хабар кард. ман ҳам сир бой надодам ва таклифашро қабул кардам. баъд вай аз ҳолу аҳвол ва тарзи зиндагониам пурсид. маълум шуд, ки ҷойи истиқомати маро медонистааст ва дар байни гап мисли шӯхӣ гуфт: шумо акнун моро фаромӯш кардагӣ ҷура ва ҷураҳои урус пайдо кардед. автомобилсаворӣ мекунед. ман ҳам калонгариро аз даст надода гуфтам: 2-3 ҷураи урус дорам. яктиаш дар Чека, яктиаш дар Когон комиссари аскарҳои сурх, дигараш ба Тошканд ба кори калон рафта монд. ин хабарҳоро шунида тамаллуқи ҳамдамча боз ҳам зиёдтар шуд ва ман худ ба худ мегуфтам, ки сабр карда ист, бо ҳамин тариқ ҷазои туро медиҳам. ба ростӣ, ки дар он дам ҳолати ман хеле вазнин буд. худатон инсоф диҳед, бо касе, ки ба сӯи ту тир паронида ва дар қасди куштани ту будааст, дӯстона суҳбат кардан осон аст магар? хайрият, ки ман ӯро дар худи ҳамон ҷо буғӣ карда намондам. ҳамдамча гуфт, ки вай бо нозири адлия шинос аст ва ба ӯ гӯшзад мекунад, то ки маротибаи маро дар вазорат баландтар карда, моҳонаамро зиёд кунад. ман гуфтам, ки ба ин чизҳо эҳтиёҷ надорам, зеро ки дар ҳамин қарибӣ ҷураи чекистам ба ман як мансаби калон доданӣ аст. мумкин аст маро ба Тошканд ҷиғ занад. ҳамин тавр ман аз ҷои нобудаш калонигарӣ мекардам. он рӯз ҳамдамчаро гаранг карда гусел кардан ва хурсанду шод ба хона баргаштам. лекин хурсандӣ ва ғурури ман дер накашид. ман хобу душман бедор буд. ман куру душманам бино буд. пас аз як ҳафта аввал дар идора ҳамкоронам, мудирои шуъбаҳо ба ман кач-кач нигоҳ кардан гирифтанд ва аксарият аз суҳбати ман худро ба канор мекашиданд. ниҳоят як рӯз пас худи нозир маро ҷиғ зада, дар ҳузури 2-3 нафар аз муовинҳояш гап пурсид ва саломатии ман ҷӯё шуд. ман ҳайрон шудам. худаш чӣ гап гӯям, ҳеҷ кас ҷавоб намедиҳад. рӯзи дигар, вақте ки ба кор омадам, мудири шуъбаамон гуфт, ки бо фармони нозирафандӣ ба ман якмоҳа рухсат доданд, ки худамро табобат кунам, гӯё ки ман ба касалии рӯҳӣ гирифтор будаам. агар хоҳам, нозир ба касалхона низ ҷой гирифта медодааст. ман чизе нагуфтаму ба хона баргаштам ва фаҳмидам, ки ин корро ҳамдамча кардааст. хайр, гуфтам худ ба худ, ҳамдамча боз ба қасди ман бархоста бошад, ман ҳам ором намеистам. ба хона баргашта бинам оқсақоли гузар ба ман интизор аст. ба шумо ҷаноби хоҷаобонӣ кори муҳиме доштаанд, гуфт вай. гӯё як китоби нодир ба дасташон афтодааст, ки ба шумо нишон дода нархашро баровардан мехоҳад. мани нодон ва сода, ки аз макру фиреби душман бехабар будам ва дӯсту ошиқи китоби нағз будам, ба ҳеҷ хаёле нарафта бо ҳамроҳии оқсақол ба ин ҷо омадам. ин тарафаш ба худатон маълум.
акамирзо саргузашти худро ба поён расонид ва хомӯш монд, вале ақлу ҳушу дили ҷони маро ба тазаззул ва тапиш андохт. Ман кур будам, бино шудам. Ман мадҳуш будам, ба ҳуш омадам ва дар пеши назарам манзараи фоҷиёнае, ки дар маркази он Аҳрорхоҷаи разил меистод, равшан гашт. Дар вақти саргузашт гуфтани Акамирзо, дар ҳамон даме ки фоҷиаи падари маро ҳикоят мекард ва кӣ будани маро надониста, кушандаи падарамро фош мекард, ман тоқат карда натавонистам. фарёд кардам ва ба Аҳрорхоҷаи хуни мардумхӯр лаънатҳо фиристондам. амир гурехту рафт. Гуфт ба хомӯшӣ халал дода Акамирзо. лекин наҳсияти худашро партофта рафт. ин аҳрорхоҷаҳо, ҳамдамчаҳо ҳама наҳсияти мондарафтаии амир мебошад. ҳукумати шӯроӣ оҳиста оҳиста насиб бошад наҳсияти амирро ҳам аз байни халоиқ дур мекунад ва ана баъд осудатар зиндагӣ кардан мумкин мешавад. ту ғиёсиддин ва на ин ҷавон албатта ба он рӯзи нек мерасед, лекин ман худо медонад. Акамирзо, гуфтам ман ниҳоят тугунеро, ки роҳи гулӯямро мефушурду фурӯ бурда, нахуд ки сарбозҳо падари маро паронда бошанд. акнун сари ту саломат бошад, гуфт Акамирзо. аз хунхории ваҳшӣ дигар чизро умед накун. агар сарбозҳо раҳм мекарданд, аммо ҳамдамча ва Аҳрорхоҷа намемонданд. Аҳрорхоҷа ҳақиқатан хунхор будааст. сабр кун, ин Аҳрорхоҷа ба ту хеш мешавад гуфтӣ? бале, бале, хеш. аммо ба чӣ мақсад вай падари туро ба дасти сарбозҳо дода, омада ҳоло туро ба ин ҷо андохт? дар ин ҷо ягон гап, ягон муносибате будагист. Аҳрорхоҷа ҳавлии моро соҳибӣ кард, гуфтам ман. маро ба худаш ғулом кард. ҳамаи буду нобуди маро ғундошта гирифт. агар падарам мешуд, ин корҳоро карда наметавонист. баръакс падарам сирри ӯро фош мекард. аммо ман чӣ гуноҳ кардам? ман ки бехабар аз ҷиноятҳои ӯ, тағоӣ гӯён ба вай ҷон фидо мекардам. чӣ бадӣ дошта бошам? чаро ба қасди ҷони ман шудааст? ту бо ягон корат ба Аҳрорхоҷа халал додаӣ, гуфт Акамирзо. сахт халал додаӣ, ки вай бо маслиҳати ҳамдамча туро ба ин зиндон андохтааст. дар бораи ин зиндон ба ҳукумат хабар додан лозим, гуфтам ман. ҳукумат моро халос мекунад. эй содда, гуфт Акамирзо. хоҷа ба ин девонахонаи худаш аз ҳукумат васиқа карда гирифтааст. ҷаноби нозири ҳифзулсиҳат хату муҳр карда додаанд, ки хоҷаубуниҳо ҳақ доранд девонаҳоро табобат кунанд. бинобар он дигар ҳеҷ кас ба ин ҷо кордор намешавад. баъд будани ин тавр як зиндони рӯйрост ва кӯшишхонаи бемалол ба худи баъзе нозирҳо ҳам дар кор мешавад. онҳо касони мухолифи худро ба девонагӣ айбдор карда ба ин ҷо мефиристанд ва зинда ба зинда пусонидан мехоҳанд. аммо ба орзуяшон намерасанд, гуфт ғиёсиддин ба таври қатъӣ. имрӯз не, пагоҳ не, ин дасисаи онҳо фош мешавад. насиб, гуфта монд Акамирзо ва пас аз камтаре хомӯшона илова намуд. аммо хеле ҳушёр ва эҳтиёткор будани мо шарт аст. ман дирӯз таъаммул карда бинам, онҳо корашонро хуб пухта кардагӣ. агар моро бо ҳилае кушта партоянд ҳам, ҳеҷ гапе намешавад. бинобар он бо сабр бош. саргузашти худро ба хотир биёру дон, ки аз мурдани ту ба ғайр аз душманон ба касе фоидае намешавад. ин гапатон ҳам дуруст, гуфт ғиёсиддин ва хомӯш монд. муаллим Рафиқ Остонзода низ хомӯш шуд ва як пиёла чой кашида нӯшид. нақли ин саргузашти пурсӯзу гудоз ӯро хеле монда карда,
мутаассир сохта буд ва ман чунин менамуд, ки чашмони нобинои ӯ ҳам ҳамаи он манзараи ҳавлангез ва фоҷиаомезро равшан мебинад. ақлу шуури ӯ, ки ҳоло дар замони мо аниқтар ва зурроктар шудааст, ба он воқеа ва ҳодисаҳо баҳои сазовор дода, аз нуқтаи назари одами имрӯзаи советӣ таҳлил мекунад. чуноне ки аз ҳикояи дар боло нақлёфта маълум шуд, Остонзода худаш қаҳрамони ин достон буда, дар маркази воқеаҳо истода будааст. вай, ки ҳоло 3-4 сол ин тараф тамоман нобино ва хонанишин гаштааст, бо чашми басирати худ ҳамаи ҳодиса ва воқеаҳоро дида, таҳлил карда ва дар майнаи худ мепазонидааст. ин як давраи муайяни таърихӣ буд, мегуфт вай. ҳамаи ин ҳодисаҳо худ аз худ як зарурати таърихӣ доштанду мову шумо он рӯзҳоро бояд аз сар мегузаронидем ва гузаронидем. инак баъд аз ин мо дар суҳбат дар суолу ҷавоби муҳокимарониҳо, ки кӣ буданд ва чӣ воқеаҳоро аз сар гузаронидани Ғиёсиддинро аниқ кардем, ки он ҳам ба рафти он достон ба кушода шудани гиреҳҳои он аҳамияти калоне дорад. маълум шуд, ки Ғиёсиддини камгап ва хоксор дар бораи худ хеле кӯтоҳ нақл намуда, ҳамон дам фақат бо эҳсосоти дӯстӣ, рафоқатӣ ба дили Остонзода муҳаббати худро ҷойгир намудааст. аммо саргузашти ӯро Остонзода баъд фаҳмида пурра намудааст, ки дар ин ҷо мо шарҳи худи Остонзодаро меоварем. падари Ғиёсиддин яке аз мирзоҳои босавод, ҳисобдон, шерфаҳм ва рӯсидон буд. ӯро Мирзо Латиф мегуфтанд. азбаски бо ҳамроҳии падари савдогари Қалъараваш ба Самарқанд, Тошканд, Қазалӣ, Оренбург бисёр рафтуомад карда, дар Когон дар сарои падараш истиқомат карда буд, забони русиро омӯхта, бо маданият ва бо маърифат гашта буд. пас аз шикаст хӯрдани падараш ва мурдани ӯ дар Бухоро, истоданро нахост ва ба Когон ба заводи равғанкашӣ мирзо шуда даромад. аз рӯи ҳавлии завод ба худ хонае иҷора карда, аҳлу аёлаш, занаш ва писару духтарашро ҳам кӯчонида гирифта бурд. Когон аз Бухоро фақат 12 чақрим дурӣ дорад, лекин вазъияти сиёсӣ ва иҷтимоии ин ҷо аз Бухорои Шариф фарқи калоне дошт. Когон аз тарафи маъмурияти давлати Россия идора карда мешуд. дар Когон мардумони рус, тотор, арманӣ, пирсиён, озарбойҷонӣ ва ғайраҳо истиқомат мекарданд. дар Когон 2 заводи пахта, 1 заводи равғанкашӣ, депои калон, устохонаи оҳангарӣ ва ғайраҳо муассисаҳои саноатӣ буд. дар Когон асосан коргари рус истиқомат мекард ва ӯ коргарони маҳаллӣ, тоҷикон ва узбеконро тарбия намуда кор меомӯхт ва зиндагӣ пеш мебурд. бинобар он дар Когон гӯё иқлим ва ҳаво низ дигар буд. кас дар ин ҷо ба ҳар ҳол андаке ҳам бошад озодонатар нафас мегирифт. аз ғавғои муллоҳои фитнагар гӯшу майнаи кас осуда буд. бахти Мирзо Латиф тохту ба заводи равған ба кор даромад. рӯзонаҳо дар контораи завод дафтардории мирзоӣ мекард. бегониҳо ба хона баргашта, дар суҳбати оилаи дӯстдораш худро хушбахт мешуморид. гоҳо ба хонаи вай рафиқони наздикаш, устоҳои оҳангар, инженерони завод, Ҳалимҷон ном як коргари тоҷики зираободӣ, ки хеле шух ва ширинсухан буд, меомаданд. боз як муаллими рус, як мансабдори роҳи оҳан, 1-2 савдогарбачаҳои бухороӣ омада суҳбат мекарданд. Ғиёсиддин хизмати падарашро карда, ба назди меҳмонҳо чою дастурхон кашонида, гоҳо аз суҳбаташон баҳравар мегашт. бо ташвиқи муаллим ошнояш Мирзо Латиф фарзандонашро ба мактаби русии Когон монда буд. ба онҳо
либосҳои русӣ мепӯшониданд ва ҷураю ҳамдами онҳо бачаҳои рус, арманӣ ва ғайраҳо буданд. азбаски хонаи Мирзо Латиф дар худи ҳавлии завод буд, ғиёсиддин ва хоҳараш бо коргарону хизматчиёни завод ҳам нағз ошно шуда буданд. ғиёсиддинро хусусан Ҳалимҷон амак бисёр дӯст медошт. вай як одами қадбаланд, китфвасеъ ва каллакалон буд. мӯйлабҳои ғафзу дарозаш аз ду бари лабонаш овезон шуда меистоданд. бинии дароз ва қиррадораш ҳамеша равғанин ва ё сиёҳ буд. вай зану фарзанд надошт, аммо хеле фарзанддӯст ва одами меҳрубон буд. бо вуҷуди тангдастӣ ва кампулии худ, ҳар рӯз дар кисааш 3-4 дона қандфит ичгаҳ медошт, ки дар аснои вохӯрдан ба ғиёсиддин ва ё ба хоҳари вай медод. ҳалимҷонро дар завод аксарият дӯст медоштанд ва дар вақтҳои танаффус ва бекорӣ ҳама ба гирди вай ҷамъ мешуданд ва суҳбату ширинкориҳои ӯро гӯш мекарданд. ҳеҷ гоҳ ӯро маҳзуну андешаманд намедиданд. ҳамеша хандон ва хушчақчақ буд. агар дар ин тавр фурсатҳо аз хоҷаинҳои завод ягонташ гузашта монда, ӯро сарзанише кунад, дарҳол чунин ҷавоб медод: хуҷаин, ба музди кори мо пули дуруст намедиҳӣ, ки нағзтар хурсандӣ кунем ва ё аз паси коре шавем. чӣ кор кунем? бо ҳамин бозиҳо андак ғубори диламонро холӣ мекунем. боре ғиёсиддин аз мактаб баргашта ба ҳавлии завод даромаду дид, ки Ҳалимҷон амак дар сояи дарахти акатсия пушт ба девор ниҳода хафа нишастааст ва чашмони ҳамеша хандони ӯ ба як нуқта духта шудаанд. аз ин ҳолати вай ғиёсиддин ҳайрон шуда пурсид: ҳа амак, ба шумо чӣ шуд? дасти хачатур ҷураамро мошина гирифт, гуфт вай ғамгинона. хуҷаинҳои лаънатӣ парво надоранд. коргар мемурад, мезияд, ҳар чӣ шаваду ба онҳо кор кунад шуд. ҳей, шикаматон торс кафад, шумо гову хурҳоро. дасти хачатур амак чӣ шуд? бо ҳаяҷон пурсид ғиёсиддин. машина майда майда кардагист. худаш дар куҷо? даст то орунҷаш реза реза шудагӣ. худаш аз ҳол рафт. ба дуду фарёди мо хуҷаинҳо гӯш накарданд. худо хайри инженерро диҳад, ки мошинаро чаппа тофта ӯро халос карду аз ҳисоби худаш фойтон оварда хачатурро ба касалхона гирифта бурд. хайр майлаш, ин хуҷаинҳои хунхӯр хуни моро макидан гиранд, як рӯз не як рӯз ба хун ғарқ шуда худашонро мебинем. сабру тоқат ҳам андоза дорад. ғиёсиддин, ки аз мактаб хушҳол омада буд, бо шунидани ин гап хафа ва дилшикаста ба хона баргашт ва бегоҳӣ ба падараш гуфт: дасти хачатурамакро мошина реза реза кардааст. медонам писарам, медонам, гуфт Мирзо Латиф. кори хуб нашуд. мошинаро зуд дошта чаппа тофтан лозим буд. ҳалимҷон амак мегӯяд, ки ба ин кор хуҷаинҳо гунаҳкоранд. ҳам хуҷаинҳо ва ҳам худаш, гуфт падар андешамандона. лекин ба ҳар ҳол тақдиру насибаш ҳамин будааст. ҳалимҷон амак мегӯяд, ки хуҷаинҳо хуни моро мемаканд. ҳалимҷон амак оташин шуда гуфтааст, ки ин гапи хуб не. ту набояд дар пеши дигарон ин гапро такрор кунӣ. Мирзо Латиф ҳоли табоҳи коргаронро дида дилаш месӯхт, вале коре аз дасташ намеомад. вақте ки Ҳалимҷон ба хонаи онҳо омад, Мирзо Латиф ба вай насиҳатомезона гуфт: бедарак лақида гаштани шумо хуб не, Ҳалимҷон. ин вақт чунон шудааст, ки бале ба бало меравад. ҳалимҷон каме фикр карда истоду гуфт: ба насиҳататон раҳмат, ака. лекин ман бале надорам, ки ба бало равам. гирад аз ман корашро нагирад ҳам бурда ҳабс мекунонад ё ки ба Сибир мефиристонад. ман дар ин ҷо бошам чию дар Сибир бошам чӣ, ба ман фарқе надорад. мегӯяд да, гуфт Мирзо Латиф.
илоҳо он рӯзро душманатон набинад. тани сиҳату хотири ҷамъ давлатест, ки мо ба қадраш намерасем. вақте ки яке аз онҳо нашуд, баъд мефаҳмем, ки чӣ гавҳари қиматбаҳоро аз даст додаем. шикояти хушку холӣ ба шумо фоидаe намебахшад. ман шикоят накардам. ба киам шикоят мекардам? дар вақти оташинӣ ба писари шумо лақида бошам, лақидагистам. медонам, ки вай бачаи фаросатнок аст, гуфт ҳалимҷон ва пас аз таъммул илова кард. ман чӣ кор карданамро медонам, мирзо. ақлу ҳушам дар ҷояш. ҳа, офарин, гуфт Мирзолатиф ва хотирҷамона нафасе кашид. лекин эҳтиёткориҳои Мирзолатиф фоида надоштанд. надонам аз дӯст шуд ё аз душман, пас аз 2 рӯз дар вақти кор политсия омаду Ҳалимҷон амак ва боз 2-3 нафар коргарони заводро бандӣ карда ба сӯи политсия бурданд. дар он дам Ғиёсиддин бо 2-3 нафар аз бачаҳои коргарон дар дами дарвозаи завод бозӣ карда меистоданд. дар иҳотаи политсиягиҳо бандӣ шуда рафта истодани Ҳалимҷон амакро дида, Ғиёсиддин бозиро партофт ва бо овози гирьяолуд пурсид: ҳалимҷон амак, шуморо ба куҷо мебаранд? ҳалимҷон амак бо табассум ба сӯи бача нигоҳ карду барои он ки политсиягиҳо фаҳманд ба забони русӣ ҷавоб дод: маро ба мансабҳои калон таъин карданд. акнун ба хонаҳои подшоҳӣ гирифта бурда истодаанд ва аз пасу пешамон ҳамеша ҳамин хел хизматгорҳо мегарданд. аз сухани вай шариконаш хандиданд. вай ба гапаш давом медод: мо бисёр хурсанд шудем, аз хурсандӣ ба куртаамон намеғунҷем. инро гуфту роҳ рафта истода ба рақсидан даромад. сардори политсия, ки дар дасташ тапонча дошт, ба Ҳалимҷон амак наздик шуду бо дастаи он ба буни гардани ӯ зад ва фарёд кард: ҳайвон, дуруст роҳ гард! ҳалимҷон пушти гарданашро андак молиду баргашта сардори политсияро чунон бо мушт зад, ки ғалида рафта сараш ба девор расид. политсиягиҳои дигар ба Ҳалимҷон ҳуҷум оварданд. тапартупури бисёр ва ғавғои зуре шуда рафт. дар ин дам модари Ғиёсиддин давида баромада аз дасти ӯ гирифту зуранд ба хонаашон кашида бурд. Ғиёсиддин беист гирья мекард. ба тасаллӣ доданҳои модараш ҳеҷ осуда намегашт, то ки падараш аз кор баргашт. ҳа, бахайр, гуфта Мирзолатиф пурсид: барои чӣ гирья мекунӣ? ҳалимҷон амакамро чӣ кор карданд? пурсид Ғиёсиддин гирья карда истода. падари меҳрубон сари писарро сила ва оби чашмашро пок карда гуфт: гирья накун, писарам. ҳалимҷон амакат ба зудӣ бармегардад ва худаш соҳиби ин завод мешавад. онҳо ӯро заданд, мегуфт Ғиёсиддин. илоҳо накушта бошанд. не, зурашон намерасад, гуфт Мирзолатиф. ҳалимҷон амак одами зур ва паҳлавон аст. баъд дар паҳлӯяш рафиқҳои зур дорад. онҳо бисёранд. ба онҳо зури политсия намерасад. Ғиёсиддин ба суханони падараш бо диққат гӯш карда истода каме осуда шуд. аммо Ҳалимҷон ва шариконаш барнагаштанд. пас аз чанд гоҳ Мирзолатифро хоҷаин ва кантораи худ ҷеғ зада хуб коҳиш кард. аз политсия ба мо хабар расид, ки мегуфт хоҷаин: шумо ба болшевикҳо бо ҷадидҳо муносибат доштаед. ин рост аст? нону намаки ман кур кунад. садқаи мансабу мирзоӣ шавед шумо. даф шавед. худи пагоҳ аз заводи ман берун шавед, ки вуҷуди наҳсатонро набинам. агар худи пагоҳ нест нашавед, ҳабс шудам гуфтан гиред. Мирзолатиф зану бачаҳояшро гирифта ба Бухоро ба ягона ҳавличаи меросии худ кӯчид. ин ҳол ва ин тағйироти макон ба Ғиёсиддин, ки ноболиғ буду акнун ба маънои гап пай мебурд, таъсири сахте кард. падару писар чанд рӯз аз хона набаромада гӯшанишинӣ карданд. лекин Мирзолатиф дер гоҳ бекор монда наметавонист. барои таъмини аҳли аёлаш 3-4 танга пул кор карданаш лозим буд. вай ба кӯча баромаду
рост ба таги тоқи телпак рафт. дар як тарафи тоқ китобфурӯшӣ ва китобфурӯшони бисёре буданд, ки баъзе аз онҳо Мирзолатифро мешинохтанд. «Салом, Мирзо», гуфт яке аз онҳо, ки ба даромадгоҳ наздик буд. «Кане аз дукон марҳамат як зиёрат мекунем. Кай боз надидаем». Мирзолатиф бо мамнуният ба дукони вай наздик шуду аз канори суфача нишаст. «Ҳарчӣ сиҳат саломат ҳастед?» пурсид китобфурӯш. «Аҳлу байт, хурду резаҳо ҳама сиҳат ва саломатанд?» «Шукр, шукр, аз шумо пурсем», гуфт Мирзолатиф. «Худоро шукр, 100,000 бор шукр. Бечорагӣ карда ризқу рӯзии кӯдаконро ёфта гаштем. Мирзо Бедилу Хоҷа Ҳофизу Шамси Табрезиро фурӯхта гаштем. Ман кор кофта баромадам», гуфт якбора Мирзолатиф. «Камтар китобат кунам мегӯям». «Китобат канӣ? Ҳеҷ кас ба шумо ин хел кор ёфта дода наметавонад. Мардум ҳама ба фикри ҷони худ воҳима калон. Он намебинед, андак-мундак одам китоб мехондагиро бо ҳаққу ноҳақ бурда истодаанд. Гап ду шуд. Ту ҷадид гуфта ба ҳавличаи боло мебаранд. Дар фурсати баъд шумо ба китобат руҷӯъ кардаед. Набошад хати шумо гавҳар ку мо намедонем магар». Дар ин дам як савдогари афғон расид. Дар дасташ китобе дошт. «Ассалому алайкум», гуфт вай ба китобфурӯш. «Мо як девони Хоҷа Ҳофиз ёфтем. Хеле хуб, ва лекин дар чандин ҷояш суқут дорад. Чӣ шавад, ки ҳамин моли маро такмил карда медодед?» Бисёр хуб», гуфт китобфурӯш девони Ҳофизро аз дасти афғон гирифта истода. «Кани марҳамат, ин девони Хоҷа Ҳофиз ҳақиқатан моли камёб будааст. Бай, ин лавҳаро бинеду ин хати аҷоибро тамошо кунед». «Не, бобо», гуфт марди афғон. «Ба мо нусхаи дигар лозим нест. Нусхаи худамон лозим аст. Ҳамин нусхаро бо нархи арзон пурра карда ба мо бидиҳӣ, бар падарат раҳмат мехонем». «Не, бародар», гуфт китобфурӯш. «Суқути ин нусхаи шуморо пурра кардан кори осон не ва арзон низ нест. Фақат бо дуои неки шумо намешавад. Зар бар сари пӯлод ниҳӣ нарм гардад», гуфтаанд. Бобо, гапро бисёр накун», гуфт афғон. «Ба ҳамин кор чанд мехоҳӣ?» «Ин кор меҳнати калон мехоҳад», гуфт китобфурӯш. «Кани гӯед худатон чанд пул доданӣ? Ту кор мекунӣ, ту нарх бигӯ». «Ин кор аз дасти ман намеояд. Корро ана ин кас мекунад», гӯён китобфурӯш ба Мирзолатиф муроҷиат кард. «Ана Мирзоҷон, ризқу рӯзии бачаҳоят». Мирзо китобро ба даст гирифта диду ба хатшиносии афғон қоил шуд. «Ҳақиқатан ҳам хаташ аҷоиб будааст», гуфт вай. «Майлаш, ман ҳамаи суқутҳояшро аз нусхаи худам рӯбардор карда навишта пурра мекунам ва саҳофӣ карда чунон месозам, ки китоб мисли асли қадим напанав мешавад». «Чанд пул мехоҳӣ?» пурсид афғон. «Ман намедонам», гуфт Мирзо. «Мо ҳам аз куҷо медонем?» Китобфурӯш ба миёна даромад. «Майлаш, набошад Акамирзо кор карда китобро бутун карда биёранд, баъд ба корашон нигоҳ карда қимат медиҳем. Ин шарт ба мо писанд аст», гуфт марди афғон. Мирзолатиф ҳам қабул карду ба муҳлати 1 ҳафта китобро ба ислоҳ кардан гирифт. вақто ки ба ҳавлии худ омада расид, дид, ки бачаҳои гузар Ғиёсиддинро миёнагир карда таъна мезананд. Калон шудасту Қуръонро ягон бор ҳам хонда нарафтааст. Мегуфт як бача: «Ана ман як бор хатм кардам, боз ба нимаш расидам. Насиб бошад». «Ман 2 бор хатм кардам», гапи ӯро бурида гуфт бачаи дигаре. «Ту партофта хондӣ». «Хайр, ҳарчи ҳам бошад 2 бор хатм кардам, аммо Ғиёсиддин ягон бор ҳам хатм накарда будааст». «Ман ҳафтиякро тамом карда аз Қуръон алиф лом мимро ҳам хондам», мегуфт Ғиёсиддин. «Пагоҳ фардо ман ҳам хатм мекунам». Ғиёсиддин падарашро дида бо илтимос ба вай муроҷиат кард. «Дадаҷон, пагоҳ маро албатта ба мактаб бурда монед
нахонам намешавад. Майлаш, ҷони дадиш, пагоҳ ба мактаб меравӣ. Ту мехонӣ, ман менависам ва ҳардуямон ҳам аз гӯшанишинӣ мебароем. рӯзи дигар ғиёсиддин ба мактаб рафт. мирзолатиф қаламдону коғазу китобро ба наздаш гузошта ба китобат сар кард. вай тезкор ва меҳнатӣ буд. бинобар он як ҳафта ногузашта девони ҳофиз мисли аз нав навишташударо оро ёфт ва ба савдогари афғон супурда шуд. аз музди кораш мирзолатиф асбоби рӯзгор ва озуқа харид. рӯзгорашон гӯё ба хубӣ дар гузар буд. фақат боре ғиёсиддин бачагие карду боиси андак хафагӣ гардид. рӯзи панҷшанбе аз мактаб барвақттар озод шуда омаду бо бачаҳои гузар ба бозӣ машғул шуд. дар аснои бозӣ шӯхӣ чанд калимаи русӣ ҳам гуфта монд. бачаҳои дигар ҳайрон шуданд, ки вай бо забони русӣ ҳам гап зада метавонистааст. ҳа, ман урусбачаҳо бар ин гап зада метавонам, гуфт ғиёсиддин фахр карда. ман дар Когон сару либоси урусӣ пӯшида бо урусбачаҳо бозӣ карда мегаштам. Либоси урусӣ ҳам дорӣ? пурсид писаре. дорам, кани як пӯшида баромо бинем. хайр, пага мепӯшам, гуфт ғиёсиддин. рӯзи дигар пас аз ба бозор рафтани падараш оҳиста ба хона даромаду сару либоси русӣ формаи мактабиашро пӯшида ба кӯча баромад. бачаҳо ҳама ҳайрон шуданд ва як қисмашон ғавғое бардоштанд, ки вай урус шудааст. онҳо ӯро кашол карда то ба сари масҷид бурданд. дар он ҷо ду-се нафар аз моллоҳо ва мӯйсафедони гузар нишаста буданд. дар байни бачаҳо урусбачаро дида, онҳо ҳам ҳайрон шуданду пурсиданд, ки вай аз куҷо пайдо шудааст. бачаҳо фаҳмодиданд, ки вай урусбача не, вай ғиёсиддин писари мирзолатиф аст. он гоҳ домулои мактабдор ӯро ба назди худ ҷиғ зад, аз гӯшаш сахт тоб дод ва ба либосаш туф карда гуфт: ин чӣ номаъқулӣ? либосҳои кофирӣ пӯшида гузари моро бо наҳсият ҷӯлонидан мехоҳӣ? агар ҳозир рафта ин кулуча чалворатро аз танат кашида насӯзонӣ, ба мактаби ман қадаматро намон. ғиёсиддин гирёну бирён ба хона баргашт. модараш ин воқеаро бегоҳӣ ба мирзолатиф ҳикоя кард. мирзолатиф писарашро ҷангу коҳиш накард. фақат ҳамин қадар гуфт, ки баъд аз ин либосҳои русияшро напӯшад. аммо агар таҳти гапро пурсӣ, ин аҳмақӣ аст, мегуфт вай. дину мазҳаб ба либос дахл надорад. дин эътиқоди одам аст. агар одам ба сараш салаи калон монда, вале ба дилаш эътиқод надошта бошад, чӣ фоида? лекин замонаи мо ҳамин хела аст. ба салаи калону ҷомаи фаҳул нигоҳ мекунанд. агар инҳоро надошта бошӣ, писанд намекунанд. бинобар он писарам, пас аз ин либосҳои русиятро напӯш. як вақт меояд, ки ба ҳузур озодона пӯшида мегардӣ. вале мирзолатиф ба расидани он рӯз эътиқоди том дошт. бинобар он дар Бухорои он рӯза, дар Бухорое, ки аҳли иртиҷо ҳукмронӣ мекарданд ва мирзолатиф бар инҳо зиндагӣ танг шуда буд, аммо онҳо кам набуданд. мирзолатиф ҳар чӣ қадар эҳтиёт кунад ҳам, розаш ошкор шуд. пас аз як соли ба Бухоро кӯчида омаданашон, боре одамони хушбегӣ омада ӯро ҷиғ заданд. дар он дам вай дар хона китобат карда менишаст. овози одамони хушбегиро шуниду натарсиду нагурехт. зуд аз ҷо бархоста, аз даруни сандуқчаи махсуси худаш якду коғазро гирифту ба оташдони сӯзон партофт. баъд далерона қадам гузошта ба кӯча баромад. дар кӯча одамони хушбегӣ ӯро иҳота карданд. кадоме ҷадид гуфта ҳақорат медод, кадоме кофир гуфта ба сӯи ӯ мушт мебардошт ва каси дигаре зудтар марги ӯ ва несту нобуд шудани ҳамаи балвочиёнро мехост. ва ҳамин тавр бо таҳқиру ҳақорат ӯро гирифта бурданд. аҳли байташ гирёну нолон синакӯбон бимонданд. аҳли гузар
хусусан муллоҳо ва боёну савдогарон онҳоро сарзаниш ва таъна мекарданд ва гирьяву нолаву фиғонашон механдиданд. мирзолатиф дигар барнагашт. Якчанд моҳ пеш аз ҷанг аҳлу аёлаш фаҳмиданд, ки сардори оилаашон қурбони сари ҷаноби олӣ гаштааст. ӯро дар кадом як зиндон азобу машаққати бисёре дода куштанд. оилаи бесармондаи ӯ ҳатто ба марги вай ва марги ҷону ҷигари худ дуруст гириста азодорӣ карда натавонистанд. ҳавлии онҳо дар гузари бозори Алиф буд. ҳамсояҳояшон аксарият бойҳо ва муллоҳо буданд. ҳама иртиҷоъпараст ва ақсулинқилобчиҳо буданд. онҳо намехостанд, ки бечораҳои падаргумкарда ба ҳасрату надомат гириянд ва овоз бароранд. доду фарёд карда ба сари онҳо метохтанд. аз дуру бомашон пайдо шуда онҳоро таҳқир мекарданд. ҷадидҳо кофирҳои лаънатӣ гуфта онҳоро хафа мегардониданд. пас аз ин ҳодиса ғиёсиддин дигар ба мактаб ҳам нарафт. қуръонро хатм карда натавониста ба тоқчаи аъло гузошт ва рафта ба сартароше шогирд шуд, ки шояд каме ҳам бошад ризқу рӯзие ёбад. дере нагузашту субҳи иқболи онҳо, субҳи иқболи оилаи Мирзолатиф бар инҳо тофт. инқилоб шуду амиру қозию муфтиҳо нест шуданд. ҳокимияти шӯроӣ барпо гардид. оилаи ғиёсиддинҳо на ин ки озодона нафас гирифтанду аз таъну лаъни ҳамсояҳои золимашон ҳам халос шуданд, балки ҳукумати нав ба онҳо пулу чизу чора дод, чун авлоди шуҳадо ба онҳо нафақаи пулӣ муайян гардид. ғиёсиддин ба мактаби нави шӯроӣ, ки номаш авлоди шуҳадо буд, дохил шуд ва бо ғайрати тамом мехонд. боре ба мактаби онҳо як комиссия омад. ғиёсиддин диққат карда дид, ки дар байни аъзоёни комиссия ҳалимҷон амак ҳам аст. ӯро дида ғиёсиддин чунон хурсанд шуд, ки гӯё падарашро дида бошад. ҳалимҷон амак гуфта фарёд кард ва шарму ҳиҷолатро ба як су гузошта давида рафту ба гардани вай часпид. ҳалимҷон ҳам аз дидани ғиёсиддин хурсанд шуд. додараки азизам, гуфт вай, магар худи ту ҳастӣ? ҳарчи сиҳат ва саломат ҳастед. модарат, хоҳарат сиҳатанд. дар куҷо истиқомат доред? хайр, акнун сари ту саломат бошад. ман албатта ба ҳавлии шумо меравам. сабр кун, комиссия корашро тамом кунад. ҳамон рӯз дар охири кор ҳалимҷон амак чун ваъда ба ҳавлии ғиёсиддин омад. тӯҳфаю ҳадияҳои бисёре овард. модари ғиёсиддин, ки аз ӯ намегурехт, бо дидани вай шавҳараш ба ёдаш омаду гирья кард ва ниҳоят бо тасаллӣ додани ҳалимҷон хомӯш шуд. баъд ҳамаи ба гирди дастурхон нишаста дарду ҳасрат карданд ва гузаштаро ёд намуданд. дар охири суҳбат модари ғиёсиддин аз ҳалимҷон хоҳиш намуд, ки ба тарбияи писараш ба ӯ ёрӣ диҳад. ҳалимҷон ваъдаҳо дода рафт. пас аз як ҳафта рӯзе ғиёсиддин хурсанду шод ба хона омаду модарашро бусидан гирифт. маро муборакбод кунед, мегуфт ӯ. маро ба камсамол ва аъзогии ҷавонон иштирокчиён қабул карданд. ана дар дафтарчаи сурх низ доданд. модари сарсахт намедонист, ки камсамолаш чист, иштироккунон чист, вале аз хурсандии писараш хурсанд шуда ба чашмаш об гирифт ва ба ҳаққи ӯ дуоҳо кард. боз як рӯз ғиёсиддин хурсанду шод аз мактаб баргашту гуфт: имрӯз мо 4 нафар талабагони синфи дуюмро ба комитети марказӣ ҷеғ заданд. ба идораи ҷавонон иштирокиён гуфтаанд, ки агар хоҳиш дошта бошем, моро ба Тошканд ба курси махсуси камсамолӣ мефиристонанд. мо ҳама ин таклифро бо ҷону дил қабул кардем. акнун баъд аз 2-3 рӯз ба Тошканд меравам. чӣ? Чӣ гуфтӣ? гуфт гаранг шуда монд модараш. ба Тошканд меравӣ? ҳа, онаҷон, ба Тошканд меравам, гуфт писар хурсандона. бисёр не, 3-4 моҳ. ана мана гуфтам ва мегузарад.
боз ман меоям, дар каноратон хоб мекунам. Эй писарам, гуфт модар, ман ба ту чӣ гӯям? Намедонӣ ки замонаҳо чӣ хел шуда истоданд? Мегӯянд, ки боз ҷанг мешудааст, англис меомадааст, болшевикро қир мекардааст, аммо ту бошӣ Тошканд меравам мегӯӣ. Ҳеҷ гап намешавад, ғам нахӯред модарҷон. Илоҳо ҳаминтар шавад, гуфт модар ва пас аз 3 рӯзи дигар гирьякунон ягона писарашро ба Тошканд гусел кард. ғиёсиддин баъде бо муваффақият ба итмом расонидани хониш ба Бухоро бозгашт ва чунон саргарму корҳои ҷамъиятӣ гардид, ки аз хонаю рӯзгораш бехабар шуда монд. боре ғиёсиддин монда шуда омада ба рӯи ҷойгаҳаш дароз кашида буд, ки модараш ба наздаш омада нишаст ва оҳиста оҳиста гапзанон воқеаи хеле муҳимро нақл кард. ба хоҳарат ба Малоҳатҷон хостгор омад, гуфт вай. оими кафшу маҳсӣ омада барои ҳамсояамон хостгор шуд. барои кадом ҳамсояамон? Пурсид ғиёсиддин. ҳамсояамон Нозир чӣ? Гуфт кампир. Нозири ҳифзулсиҳат. Нозир? Боз ҳам ҳайронтар шуда пурсид ғиёс. охир Нозир? Не, шумо ғалат фаҳмидагиед. ба ҳамин сину сол даромада наход ки ман ғалат фаҳмам писарам, гуфт як дараҷа хафа шуд модар. ҳамин Аткиёхоҷа, Нозири ҳифзусиҳат, одами баобрӯй ба иззат, меҳронаашро дуруст карда, ҷиҳозу туяш ҳам нағз мешудааст. хоб аз чашмони ғиёсиддин парид. аз ҷояш бархоста нишаст ва бо чашми ҳайрат ба модараш менигарист. аз гапаш маълум буд, ки модар ҳатто розӣ, ки духтарашро ба Аткиёхоҷа, ба Нозирафандии 55сола ба болои зану бача никоҳ карда диҳад. акнун ихтиёр дар дасти ту, гуфт кампир хулоса карда. агар розӣ шавӣ, зуд фотиҳа ва аз паси он никоҳ мешудааст. охир, гуфт ғиёс асабӣ шуда, Нозирафандӣ дар кадом замон ва дар куҷо зиндагӣ карданашонро фаромӯш кардаанд магар? охир даврони амирӣ ва расму оини вай нест нашуд? магар ҳоло ҳам ба болои зан боз зани дуюм гирифтан мехоҳад? ҳама инро гузорему духтари бечораро ҷавонмарг карда бароварда ба болои палонҷ диҳем. ман ба ин аслу розӣ намешавам, бибиҷон. агар берозигии ман карданӣ бошед, аз ман хафа нашавед, намемонам. наход берозигии ту кунам, гуфт модар. ту акааш, ту ба ҷои падараш ҳастӣ. ихтиёри хоҳарат ба дасти ту. набошад лаълию дастурхонашро гардонда диҳед, гуфт ғиёсиддин ба таври қатъӣ, ва гӯед, ки Малоҳат ҳоло ба шавҳар лоиқ нашудааст. ҳар вақт ки ба шавҳар лоиқ шавад, худаш хуш карда ҳамсарашро интихоб мекунад. модар дигар гапе назад. ғиёсиддин то хеле вақт хоб карда натавонист. чандин масъалаҳои печдарпеч сари ӯро гаранг карда, аз чашмонаш хобро рабода буданд. қариби саҳар ғиёсиддин хоб карду рӯзи дигар бевақттар аз хоб бедор шуд ва қаймоқчояшро хӯрда ба модараш хайрухуш карда мехост, ки ба кор равад. дар дами дарвозаи берун ба оими кафшу маҳсӣ дучор шуд. вай ин зани ахлоқаш вайрон, миёнарав ва шалоқиро мешинохт. бинобар он зуд ба мақсади ӯ пай бурда, нагузошт, ки ба ҳавлӣ дарояд. равед, гуфт, хоҳари ман шавҳар кардан намехоҳад. дӯю дубора ба ҳавлии мо қадаматонро намонед, ки баъд хафа мекунам, гуфт ғиёсиддин. оими кафшу маҳсӣ ҷалоҷӯликунон кӯчаро ба сараш бардошт. хоҳарат ба сарат фурӯ раваду дилама тарконда заҳрама кафонда монди, девонаи ҷинӣ, даф шаву марг алоят бошад. девонаи ҷинӣ гуфтани оими кафшу маҳсӣ ҳамон дам ба ғиёсиддин таъсире набахшид ва ин тавр як муомила аз тарафи ин хел зан табиӣ буд. лекин баъдтар акси садои ин зани шалоқӣ зуд паҳн шуда, ба даҳанҳо рафта, аз ҳар дару девор овози девонаи ҷинӣ ба гӯши ғиёсиддин расидан гирифт. девона, девона, девона мегуфтанд. дере нагузашту
як шаб модари сарсахт гирьякунон гуфт: писарам, аҳволат чӣ тавр аст? Аҳволам нағз чӣ буд? Не охир кампир чӣ гуфтанашро намедонисту ва пас аз фикру андеша илова намуд: мардум мегӯянд, ки ту аз ақл бегона шудаӣ. Ба майнаат халал расидааст. Сарлучу пойлуч дар кӯчаҳо мегардӣ. Ин рост аст? ғиёсиддин хандиду ба модараш гуфт: ба ин гапҳо бовар накунад. Ин хел овозаҳоро оими кафшу маҳсӣ бар инҳо паҳн мекунанд. Ин тӯҳмати душман аст. Лекин кампир ба гапаш сахт истода буд. Мабодо ба ту зиёне заҳмате асар карда бошад. Мани сарсахт чӣ кор мекунам? Ин гапро ба шумо кӣ гуфт? Пурсид ғиёсиддин. Кӣ мегуфт? Ҳама мегӯянд, гуфт модар. Дар ҳақиқат барои чӣ аз мардум шарм нокарда либосҳои кӯтоҳ мепӯшӣ? Ба сарат телпакчаи кемагӣ мондаӣ. Ин либосҳоятро парто, писарам. Одамҳо бар ин либос пӯш. Одамҳо бар ин гард. ғиёсиддин ҳайрон шуда монд. Онаҷон, гуфт вай ба сӯи модараш, майлаш, ман баъд аз ин он либосҳои пионериро намепӯшам. Шумо гуфтагӣ бар ин рафтор мекунам. Лекин наход, ки шумо ҳам маро девона гумон кунед. Дили модар, ки ҳассостарини дилҳост, ба ин тӯҳмати ногаҳонӣ ҳеҷ боваре намекард. Вай фарзандашро дар оғӯш кашиду аз дидагонаш ашк борид. бадхоҳони мо ҳанӯз буданд, гуфт вай. Мо мардум чӣ гуноҳе карда бошем? Барои чӣ моро ба ҳоли худамон намегузоранд? бадхоҳони мо ҳанӯз бисёранд, гуфт писар. онҳо зиндагонии хуби моро дида наметавонанд. аммо ман ба онҳо таслим намешавам. даст ба гиребон мешавам, мегуфт ғиёсиддин.